дар факултети математика соли 2021 аз рӯи 3 ихтисос 276 нафар донишҷӯён аз кишвари Узбекистон барои таҳсил дохил шуданд. Ин нишондод нисбат ба соли таҳсилии гузашта 147 нафар зиёд мебошад. Онҳо дар ин факултет аз рӯи 3 ихтисос информатика, математикаи амалӣ ва математика таҳсилро идома медиҳанд. Дарсҳо барои донишҷӯёни хориҷие ки тариқи ғоибона таҳсил мекунанд аз 4 январи соли 2021 то 3 феврал идома меёбад. дар ҳамин муддат онҳо ҳамаи фанҳои таълимӣ ки барои 2 нимсола барои курси якум пешбинӣ шуда буданд ҳамашон аз худ мекунанд, имтиҳонҳоро месупоранд ва дар охири моҳ рохат ба курси дуюм гирифта мераванд. дарсҳо бо забони узбекӣ идома меёбад. донишҷӯён зимни суҳбат таъкид доштанд ки шароит барои таҳсил хуб буда мушкилӣ дар рафти таҳсил вуҷуд надорад. муносибати дӯстонаи ду давлат боиси бемушкилӣ таҳсил намудани донишҷӯёни ӯзбекистониву хориҷӣ дар донишгоҳҳои олии кишвар гардидааст. Assalomu alaykum. Mening ismim Norqulov Murodjon. Mana Ассалому алайкум. Номи ман Муроҷон Норқулов аст. Пас аз боз шудани сарҳадҳо байни ду кишвари боҳамдӯст барои таҳсил ба Тоҷикистон омадам. ҳоло таҳсили худро дар донишгоҳи давлатии Хуҷанд аз рӯи ихтисоси математикаи амалӣ дар курси аввал оғоз кардам. дарсҳои мо аз 3 январ оғоз шуда имрӯз 7-мин рӯз мебошад. дарсҳо хуб, бо донишҷӯён шинос шудем. ман миннатдории худро ба роҳбарони ду кишвари боҳамдӯст Тоҷикистон ва Ӯзбекистон мерасонам. prezidentlarga juda katta minnatdorlik bildiraman. من از جمهوری قزاقستان همینجا استفاده میکنم تحصیل میگیرم. راستی که من در اینجا زبانیش نمیدونستم، کمتر ادبی میدونستم و اما لهجگی و یا نمیدونستم. خیلی شکر خدا من اینجا آهسته آهسته همش یاد گرفتم. نقشه ان شاء الله اگر شود در همینجا و بود کرده ماجستراتور را ختم کرده ان شاء الله در همینجا در خیگو نصب باشد کار کردم. من سویناوا رخساره من بیرگه من رخساره سوینوا мебошам. من به توجیکستان برای تحصیل آمدم. حالا در اختصاص اینفرماتیکا ماتماتیکا تحصیل را ادامه میدهم. توجیکستان به من پسند آمد. донишҷӯёни хориҷии соли равон дар 17 факултетҳои донишгоҳ аз рӯи 70 ихтисос таҳсили худро давом дода истоданд. ба маълумоти Илҳом Каримов, сардори таҳсилоти фосилавии донишгоҳи давлатии Хуҷанд, ба номи академик Бобоҷон Ғафуров барои таҳсили донишҷӯёни хориҷӣ тамоми шароитҳо муҳайё гардонида шудааст. донишҷӯён аз рӯи ихтисоси худ давоми 30 рӯз таҳсилоти худро идома медиҳанд. бино ба маълумоти масъулин, донишҷӯёни хориҷӣ бештар дар ихтисоси тарбияи ҷисмонӣ, математика ва омодагии дифоъи ҳарбӣ дида мешаванд. донишҷӯён бе ягон хел мамоният омада дарси худро таҳсили худро давом дода истоданд. ҳамашон дар факултетҳо сафарбар карда шуданд. дарсҳои донишҷӯёни хориҷӣ сиклӣ буда аллакай санаи 15-16 январ аввали имтиҳонҳои худро месупоранд. дар умум то санаи 30 январ дарсҳо ва имтиҳоноти онҳо ба итмом расида, баъди гирифтани баҳои мувофиқ ба курси дуюм рохат пайдо мекунанд. донишҷӯёни хориҷие ки дар Тоҷикистон таҳсил мекунанд, бо китобчаи донишҷӯӣ ё дафтарчаи имтиҳонот ва ё бо маълумотномаи донишҷӯ метавонанд сарҳадро бе мамоният убур намоянд. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.